ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангуру ва Боғ. имрӯз 12 сентябри соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар замини назди ҳавлигии худам дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Испичак ва дар хонаи ман дар зери плёнка дар гармхона як намуд лимон аст, номаш пандироза. ин ниҳоят лимонҳои донаҳояш калон мебандад. бинед ча қадари ҳар якта ин пандирозаро инами навда ҳами яка навда 1 2 3 4 5 та калон бастагӣ бо давомаш ҳаст. мана инҷода бинед, инро бинед, мана бинед, онҷо пур бастагӣ як 20 дона ҳаст. ҳар як меваи ин як ним кило мебурояд. ина бинед охин. ин лимон номаш пандироз аст. аз лимонҳои маъмулӣ фарқ мекунад. ин об надорад, туруш нест, салакак туруши талхмазатар аст, пӯсташ ғавс аст ва дар чой истеъмол карда вай лимони маъмулӣ хуб аст. инро мегӯям барои ҳамин касалиҳои қанд даво аст, намедонам. барои ҳамин ин аллакай пухтара сисода аст. мана бинед чӣ қадр зард сисода аст. кадоми ба дар кор ман тӯҳфа биёяд, метиҳам касали қанд бурда истеъмол кунанд. аз ман ҳамин пандирозаҳо, меваҳояш намефурӯшаму тӯҳфа метиҳам, биёянд гирифта баранд, кадоми мехоҳад. ин дарахте ки мебинед тахминан 6-7 сола аст. заминаш ки бақувват аст, нашунамои хуб дорад, меваҳои хуб дорад ва ҳамчун падвой, яъне ки зерпайванд истифода бурдани қаламчаи ҳамин пандироза бениҳоят хуб аст, барое ки ин авҷи нағз дорад, нашунамои хуб дорад ва ман агар апелсин ё дигар мева пайванд кардагӣ бошам, дар аввал аз қаламчаи ҳамин пандироза гирифта решадор мекунаму баъд дар ҳамун такпайванде ки аз ҳамин қаламчаи пандироза кардам, дар вай пайванд мекунам, нашунамои хуб меовад. ҳозир мо анаминашро якташро дар пеши мо бурида бинем канем. ҳамин чӣ хел аст, на тоза кунем. канда гирифтам, мана канда шуд. ман хостам дар танаш бурам ки канда шуд. об дорад, бинед. ман гуфтам кабомб аст ки хатоӣ кардам, обаш рехт. дида ана ин пандироза хай ин ҷудо мешавад. не сероб, ман хатоӣ кардам, кам об гуфта, не сероб аст. ба ҳар ҳол мана обаш. ҳамдиёрони азиз, инро ман гирифта гулӯдар шудагӣ ҳастам, мебарам, ҳозир истеъмол мекунам. бӯи аҷоиб дорад, бениҳоят бӯи аҷоиб дорад. ниҳоли пандироза, ман ниҳолашро дорам, агар кадоме хоҳад ниҳолашро барои парвариш кардан, омада аз ман дастрас карда метавонед ниҳолашро. як бениҳоят бӯи аҷоиб дорад, бениҳоят форран бӯй дорад. ҳамдиёрони азиз, мана кадоме гармхона аст дорад, аз ҳамин лимон парвариш кунад. лимони номаш пандироза, ниҳолаш дар ман ҳаст, қаламча кардагӣ будам, метавонад омада аз ман дастрас карда харида гирифта барад. ҳамдиёрони азиз, ин буд лимони пандироза. характеристикаи пандироза, мана дона дорад, донаош калон, аз донаашам мебурояд, лекин намебандад. аз қаламчааш бояд шумо инро бисёр кунед ки ин бандад. қаламчакуни ин ба монанди қаламчакуни лимон аст, қаламчакуни гули садбаргборин аст. мана ҳамдиёрони азиз, боз чӣ гӯям, дигар ҳамаашро гуфтам. ним кило мебурояд. ҳамонҷа пур аст, мана бинеда, ҳамҷо пур аст. вале он тарафашам бинед, пур аст. ҳозир ман бардошта нишон диҳам аз ин тараф, аз ин тараф. ина бинед. ҳар як пандирозае ҳаст ки ним кило даруна бинед пур. дарун пур. ана инҷоя бинед. мана айн тараф бинед.
و کلون کلون ها بینید. من اینجا پر این است. همدوران عزیز لیمون پاندیروزا در خانه‌هایتان در گرمخانه‌تان پرورش کنید و استعمال کنید و یا رفیقانتید و همسایه‌هاتید تحفه کنید برام. همدوران عزیز در پناه خدا باشید. با گروه ما گروه انگور و باغ باشید. همین اگر نورهای من معقول شده باشد التماس یک پدیلیت سجقت برای چی؟ پدیلیت سجقت اگر یا رفیقای شما میبینن که این رفیق ما پدیلیت کرده است و آنها با گروه خوش میشن. التماس یک پدیلیت سجقت اگر معقول شده باشد. من در آخر نشان دادم این اناناس است. این درخت اناناس است. خدا خواهد سال آینده این اناناس میبندد. من به شما اناناس رو هم نشون میدم. کدام در گروه ما خوش میشود نوارهای بینهایت جالب رو میگیرد. من اینش لیمون است. این لیمون ها هم فروشنده است. فروشی هستند این لیمون ها هم. لیمون در تنش بستگی است. من ببینید. نه لیمونش. این درخت در درون سطلش هم فروشی هست. همدیران عزیز در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما.